ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Бардруи азиз, апашко ҳама каса созен, тинҷен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай, зинда бошен. Имрӯз 17 июни соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 130 сомонӣ. Рубл камтар боло рафтай, 1000 рубл 130 сомонӣ дар ҳамин числа. дӯстони азиз, дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагием. Марҳамат то охири видеоро тамошо кунед. ин видео ай дигар видеоҳо фарқ мекунад, барое ки хона ва квартираҳои арзон дар ин видео гарени бисёр ай. бардруи азиз, барои меҳнатҳои мо лайка биҷиқен ва ягон кас реклама дошта боша, инами рақамҳои дестен дар рӯи экран дар WhatsApp равон кунед ва бардруи азиз, дар канал подписатсияро биҷиқен, як дона лайки беплан барои меҳнатҳои мо биҷиқен. мерем акӯз суста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шуморо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. бардруи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. и яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз, одами хубай муомила мекуна. нархи граница бардруи азиз гарени арзон шудагӣ ай. фақат шумо бардруи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанед, да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. нархи граница гарени арзон шудагӣ дӯстони азиз, занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали Саудотеҷе гирифтум, ба шумо скидка мекуна. бардруи азиз, мо навора сар мекунем, ёнбош кунем, видео имрӯзаро то охирша тамошо кунем. мегзарем ба якам эълони имрӯза. дӯстони азиз, хонаи дестен қарор дорад дар ноҳияи 5 калхози Кабудсайфиддин, деҳаи Оғчапар. 10 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ, ремонташ коробка мебошад. чихелек десен кайлдор баня дар даруншай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, мактаб, масҷид, раи калон наздик будай. бардруи азиз, нархи хонаи ки тамошо кардесен 90 000 сомонӣ мега. 90 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагем. бардруи азиз, касе харидор бошен, занг бизанем, мегӯянд ки номероро ай канали Саудотеҷе гирифтум, барои нархаш бо барои шуморо арзон мекуна. номерош WhatsApp ҳам дора. бисёри бардруи ай Тоҷикистон ай Россия гуфтабуданд ки ягон квартираи арзон аз ноҳияи Файзобод бимонен. марҳамат бардруи азиз, ина гӯш кунен, квартирара гап мезанам, нархшам беҳтарин ай. бардруи азиз, ҷошам мисол ҷои хубай, ҳамаи чӣ наздик ай. бо диққат гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 45 квадратни метр ай. масоҳаташ 45 квадрат дай. дӯстони азиз, ову свеч мега ҳамаш ҳастай. натарус, мактаб, мағозаҳо, яъне ки магазино, кафе, бозорча, ҳамаи чӣ наздик ай. дӯстони азиз, квартира ҷои беҳтаринда қарор дора. дӯстони азиз, нархи квартирара 270 000 сомонӣ мега. 270 000 сомонӣ. ба пули русӣ 2 миллиони 127 000 рубл мешавад. номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияшда WhatsApp дорад. дӯстони азиз, занг бизанед, квартира арзона аз ноҳияи Файзобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ харидорӣ кунед. чихеле ки гуфтем, нархаш 270 000 сомонӣ. бо арзон мешавад. дӯстони азиз, барои маълумоти бештар да ҳамин рақамҳо занг бизанед. маълумоти даркора дар рӯи экран навистагиам. дӯстони азиз, бо як квартираи арзони дига барои шуморо гап мезанем, бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истиқлол, пешина Табошар, маҳаллаи 1. доми 5 этажа. бардруи азиз, сехонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 67 метри квадратӣ. ремонти квартира замонавӣ ба дараҷаи олишай. овсвеч доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, кухни, баня, ҳоҷатхона дора. дӯстони азиз, термекс ови гарми хунук дора, стиральни машина, кондитсионер, парда, қолин, шифонер, мисол ҳамин чизош меиста. бисёри чизос бардруи азиз меиста. хулоса мактаб, саддик, бозор, бозорча наздикай. нархи квартирае ки тамошо кардесен 210 000 сомонӣ мега.
210,000 сомонӣ квартира дар шаҳри Истиқлол. марҳамат дӯстони азиз, номерои телефонаш кор мекунад, дар ин рақамҳо имоам дора, занг бизанед. бардруи азиз, апашко агар ягон реклама дошта бошен, мошин, хона, квартира, замин, магазин, чизе ки барои фурӯш дошта бошен, ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсапаш мода бинависен. баъди ҳар реклама бо хона ва квартираҳои бепул да мегзарем. тамошо кунед то охири видеора. ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидем? ҳо, дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. бале, нувера ҳакои бобош, шумо фаҳмидед? ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бачаёча, барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепала бичиқен, ягон одами бехона соҳиби хона шава, бисёр кори хуб мешавад. бардруи азиз, хонаи дисен қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қимсангир, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Махтумқулӣ, 4 Далина. 12 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонташ нав, ремонти замонавӣ дорад. зӯни азиз, хонаҳо овсвич мега ҳастай ҳуҷҷатор 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона, мирхона, заргӯшхона дора. дарахтои мевадиҳанда бисёр доштаи зӯни азиз ва 24 ниҳоли лимонтам доштаи. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ. зӯни азиз, срочни сумшон дар корай. нархи хонае ки тамошо кардесен 280,000 сомонӣ мега. хона дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қимсангир. номерои телефонош аст, занг бизанем бардруи азиз, бигӯянд ки номерои канали Савдо теҷа гирифтам, бо арзон мекуна. мегзарем ба як эълони навбатӣ. квартираи дисен бардруи азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гранзавод, доми сеэтаҷае. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад бардруи азиз. овсвич мега пастаяни ҳастай, мақсад ки овсвич мисол ҳама вақт бидай. кухни, ванна, ҳоҷатхона дора. документош мега 100%. дӯстони азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 360,000 сомонӣ мега. 360,000 сомонӣ ба пули русӣ 2,784,000 рубл мешавад. ба пули тоҷикӣ чӣ хеле гуфтем? 360,000 сомонӣ. дӯстони азиз, номерои телефонош кор мекунад, дар ин рақамҳо ватсап ҳам дора. марҳамат, занг бизанед. бардруи азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Савдо теҷе як дона лайки бепала биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсапш равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, кӯчаи Ламанос. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 37 квадрат. зӯни азиз, доми новостройка, квартира ремонти нав кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додааст ки духонага бо таъмири замонавӣ мебошад. кӯчаи Вализода дар наздикии Вадаканал, саддик, мактаб, масҷид, мағоза, аптека ва ғайра чизо наздик будай. бинои 8 ошёна. зӯни азиз, хона дар 3 ошёна қарор дорад. бино лифт дорад. зӯни азиз, лифт доштай, овсвич дуюмӣ ҳастай, фақат хоҳиш кардагие ки харидорои аниқ занг бизанен. нархи квартира 345,000 сомонӣ бо арзон мекуна. харидорои аниқ бардруи азиз, фақат числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанен.
бисёри бардуро дар видеои пешина гуфта буданд ки квартираи арзонаи шаҳри ҳисор бимонед. марҳамат бардурои азиз, ина гӯш кунед. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор, шаҳраки Шарора. Духонага квартира дар 5 этаж қарор дора, 38 квадратни метрае. Доми навастройка буда, квартира ремонти нав кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагие ки Шарора пеши бозорча. Дига маълумотош навистагӣ нест суни азиз, маълумоти даркора дар экран навистагиам. Нархи квартира 300 000 сомонӣ мега. 300 000 сомонӣ. касе харидор бошем бардурои азиз, бо арзон мекна. хоҳиш мекунем харидорои аниқ занг бизанем. бардуре ки аз шаҳри Ваҳдат бошен, бо диққат гӯш кунед. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Мелкомбинат навистагия. ҳамхел Мелкомбинат гуфтагия суни азиз. Духонага квартира дар 3 этаж қарор дора, 45 метри квадратӣ. домои пешинаи квартира ремонти нав кардагӣ будаи. соҳиби квартира маълумот додагия ки хона ана ҳама чиз дора мега. мақсад хона ҳама чиз доштаи халадени, кухни, гарнитур, телевизори плоски, хулосаи гап ҳама ашёи тош ҳастай. медроё зиндагӣ мекунӣ. бардурои азиз, нархи квартире ки тамошо кардесен 315 000 сомонӣ мега. 315 000 сомонӣ. бардурои азиз, харидорои аниқ ана числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанед, бо арзон мекна. беҳтари нархайникӣ. бародарҷони ма, апашко, дига созен тинҷен гуфти гапо, охири видео дам я салом алейк неми чӣ гап надора. бардурои азиз, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, куҷое ки хонаҳои фурӯшӣ ана квартираҳои арзонак муроӣ кардан, ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд. бардурои азиз, аз куҷое ки хона ё квартира намондум, комментария видеода бинависем, мо да арзонтар роӣ кунам, мо да мисол дар видеои оянда насиб иншоалло барои шуморо реклама мекунем. ва бардурои азиз, дастгирии шумо мисол барои мо чӣ хелай? дастгирии шумо фақат ам як дона лайки бепала биҷиқен ва дар комментария бинависен ки Сауду теҷе беҳтарин видео, ё бинависен ки бачаи ачкидор, ачкиё да гап нест. хулоса ячи бинависен да. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чиз дига барои фурӯш дошта бошен, ҳамин рақамҳои десен танҳо дар WhatsApp шумо да бинависен. то видеоҳои оянда бардурои азиз, худованд мо шуморо нигаҳбон боша. дастгирира фаромӯш накунед, дастгирира. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.